дар доираи тантанаҳои ҷашни истиқлолияти давлатӣ дар деҳаи нақшбандони ҷамъияти деҳотии 10-солагии истиқлолият нуқтаи таъмир, фурӯши қисмҳои эҳтиётӣ ва шустушӯи нақлиёт мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар расми ифтитоҳи иншооти ҷашни муовини якуми раиси шаҳри турсунзода Саидамин Остоназода, муовини раиси шаҳри Турсунзода Фахрия Бобоҷонзода ва фаъолони деҳот иштирок намуданд. тибқи иттилои соҳибкор, ҳоли ҳозир 10 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардида, дар оянда иловатан кормандон ба кор ҷалб карда мешаванд. инчунин дар идомаи тантанаҳои ҷашни истиқлолияти давлатӣ дар деҳаи Исмоили Сомонии деҳоти 10-солагии истиқлолият маркази савдои замонавӣ мавриди истифода қарор дода шуд. мағозаи мазкур аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардида бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин карда шудааст. баъд аз мавриди истифода қарор гирифтани маркази савдо, сокинони маҳаллӣ барои харидории молу маҳсулот аз деҳа дастрасӣ бештар пайдо намуданд. ҷашни 33 солагӣ ба пешвоз гирифта шудем. ҳамин қишлоқи мо аз ободонӣ якта мағозаи дар бариш дорухона ки шабонарӯз кор мекунад. ҳамин қишлоқи мо мана раис омад, ҳозир мо як чанд камбутия гуфтам, ҳамин камбутияамаш ислоҳ мекунем. аҳли деҳаи мо, аҳли ниҳояи мо ҳама вақт сафои пешта хизмат кардагиянд, ин хизмат мекунанд. барои ҳамин доимо сарбаланд бошем ки хеле ободониро бо бисёртар кунем, бо хубтар кунем. ҳамин деҳамон деҳае ки ба дараҷаи якум дар ниҳоят дар ҷумҳурӣ ҳаракат мекунем, ҳаминро пешбарӣ кунем. зиминан таъкид гардид ки дар доираи нақшачорабиниҳо ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза мегирад. ин ҳама бунёдкориҳо бештар ба рушди маҳал мусоидат намуда, барои баланд гардани сатҳи зиндагии сокинони деҳот заминаи мусоид фароҳам меорад. дар деҳаи Исмоили Сомонӣ ки мана маркази хизматрасонӣ, нуқтаи фурӯши хӯрокворӣ ва инчунин дорухона ба истифода дода истодаем ва дар оянда низ тасмим гирифтаем то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаеро ба анҷом расонда ки 48 иншооти дигар ба истифода дода саҳми арзандаи хешро барои ободии ватан гузорем. дар ин росто ба ифтихори 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҳаллаи чорум бинои баландошона ва мағозаи пойафзол ба истифода дода шуд. зимни ифтитоҳи иншооти мазкур муовини раиси шаҳри Турсунзода Каримзода Суҳроб ва дигар фаъолон иштирок намуданд. инчунин дар маҳаллаи чоруми шаҳр бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода як истгоҳи замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. ҳамзамон бахшида ба ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҳаллаи якуми шаҳр бинои баландошонаи истиқоматӣ ба истифода дода шуд. дар умум сокинони Турсунзода шаҳр 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гирифтанд.